Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза хирмоҳои фурӯшиянд. Хирмоҳо қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, совхоз Терманистон, Пахтакор. Килоша 2 сомонӣ мега бу савдо мешавад. Рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Хирмоҳои шоколадниам бародаро, беҳад хирмоҳои ширин ба маззаанд. На худ мо хӯрдем, беҳад хирмоҳои ба маззаи зуранд. Камакак сум дар коша мефрӯшад. Касоне ки харидоре занг занед, бо савдо меша. Ина бародаро, хитон хирмоҳоро бинед. Хирмоҳои шоколадния бо хирмоҳои хелгай калон ку. Мутаришам ҳаст бародарои азиз. Ина хирмоҳоро хитон бинед. беҳад хирмоҳои ширини ба маззаанд. бародаро, хирмоҳоро хитон бинед. просто сум дар корша мега мефрӯшам шо. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, муомила кунед, бо савдо мешавам. бо ин тари хирмошам ҳаст. ина бародаро, шербача чукукаи ина хирмоҳо бародарои азиз. ина бародаро чиндаисан. хирморо чиндаисан. 2 сомияи нархеш бо савдо мешавад. акай Мурод бикав. ин хирмоҳо дар ноҳияи Вахш, совхози Терманистон, Пахтакоранд. ина бародаро, хирмоҳоро чиндаисем, бо ҳаста. касоне ки харидоре занг занед, бо савдо мешавад. 2 сомонӣ килоша мега, мумкин 1.90 ё 1.80 битиятон. ина хирмоҳо